ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи тиловати ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрвандони мамлакат эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки вобаста ба паҳншавӣ бо суръати мавҷи нави бемории коронавирус дар аксар кишварҳои минтақаву ҷаҳон ва афзоиши сироятшудагони ин беморӣ дар рӯзҳои таҷлили Иди Қурбон аз гузаронидани ҳама гуна маъракаҳои пурхарҷу серодам худдорӣ намоянд. бо дар назар дошти таъсири шадид ва оқибатҳои марговар доштани бемории сироятии коронавируси нав ба тамоми сокинони мамлакат тавсия дода мешавад, ки дар рӯзҳои Иди Қурбон аз гашту гузори бемаврид ва орустани дастархони серхарҷ низ худдорӣ намоянд. дар ин шабу рӯзҳо риояи қатъии қоидаҳои гигиенаи шахсиву ҷамъиятӣ, фосилаи иҷтимоӣ, истифодаи ниқобҳои муҳофизатӣ ва дастпӯшакҳои тиббӣ дар дохили воситаҳои нақлиёт ва ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатмӣ мебошад. ҳамин гуна талабот, яъне фосилаи иҷтимоӣ, пӯшидани ниқоби муҳофизатӣ ва дастпӯшакҳои тиббӣ бояд дар масҷидҳо низ ҳангоми адои намоз риоя карда шавад. ситоди ҷумҳуриявӣ ба таваҷҷӯҳи тамоми ҳамватанон мерасонад, ки давлат ва ҳукумати мамлакат барои пешгирӣ кардани паҳншавии бемории сироятии коронавирус ва табобати шахсони гирифтори ин беморӣ тамоми тадбирҳоро амалӣ менамояд ва шаҳрвандони мамлакат низ бояд эҳтиёткор бошанд ва ба масъалаи саломатии худ ва наздикону пайвандонашон беаҳамият набошанд. барномаи ахборро идома медиҳем. имрӯз дар шаҳри душанбе вохӯрии роҳбарони мақомоти сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай баргузор гардид. зимни вохӯрӣ роҳбарони мақомоти сайёҳии давлатҳои аъзои созмон шароити имконоти мавҷудаи давлатҳои аъзоро ҷиҳати рушди дурнамои сайёҳӣ мавриди баррасӣ қарор доданд. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд. дар вохӯрии роҳбарони мақомоти сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай, намояндагони кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон, дабири кулли созмони ҷаҳонии сайёҳӣ, федератсияи ҷаҳонии шаҳрҳои сайёҳӣ, роҳбарони мақомоти сайёҳии ҷумҳуриҳои Ҳиндустон, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Мардумии Чин ва Ҷумҳурии Исломии Покистон ҳам ба таври ҳузурӣ ва ҳам ба таври онлайн иштирок намуданд. таъкид гардид, ки соҳаи сайёҳӣ ҳамчун яке аз самтҳои сердаромади иқтисодиёти ҷаҳон эътироф гардида, дар бештар кишварҳо сайёҳӣ дар ташаккули маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, фаъолнокии тавозуни савдои беруна, таъмини шуғли аҳолӣ ва таъсиси ҷойҳои кории иловагӣ нақши муҳим мебозад. иттилоъ дода шуд, ки бино ба маълумоти созмони ҷаҳонии сайёҳӣ, дар давраи паҳншавии сирояти коронавирус ба соҳаи сайёҳӣ низ таъсири манфӣ расида, дар давраи се моҳаи аввали соли равон шумораи сайёҳони хориҷӣ 85% кам гардид. нисбати ҳамин давраи соли 2019 260 миллион рафтуомади сайёҳон коҳиш ёфтааст. зикр карда шуд, ки новобаста аз таъсири манфии паҳншавии COVID-19 давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай бо мақсади густариш ва рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ равобиту ҳамкориҳоро идома медиҳанд. оид ба имкониятҳои мавҷудаи сайёҳӣ, рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ, густариши робитаи иқтисодӣ байни давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва муаррифии имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон миёни роҳбарони мақомоти сайёҳӣ ва коршиносон табодули афкор сурат гирифт. роҳбарони мақомоти сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай лоиҳаи нақшаи чорабиниҳои муштарак доир ба татбиқи барномаи рушди ҳамкориҳои давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар соҳаи сайёҳӣ барои солҳои 2022-2023 мавриди баррасӣ қарор дода, лоиҳаи нақшаи мазкурро тасдиқ ва қабул намуданд. ҳамзамон дар доираи вохӯрии роҳбарони мақомоти сайёҳии кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай имрӯз дар шаҳри Душанбе форуми сайёҳии давлатҳои созмони ҳамкории Шанхай гузаронида шуд. имрӯзҳо таъмиру навсозии қидаҳои алоҳидаи роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ бо маром идома дорад. давоми соли равон филиали ширкати саҳомии Innovated Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаву механизмҳои замонавӣ 39190 метри мураббаи роҳро аз нав асфалтпӯшт менамояд. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки нигаҳдории роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқро ба ӯҳда дорад, бо мақсади таъмиру навсозии роҳ 4 корхонаи асфалтбарорӣ дорад. дар ҳамин замина ва бо мақсади санҷиши сифати асфалти истифодашуда дар таъмири роҳҳо филиали ширкат озмоишгоҳи сайёр дорад, ки аз соли 2017 инҷониб фаъолият менамояд.
озмоишгоҳи мазкури филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions се минтақаро нигоҳ мекунад. минтақаи Варзоб, минтақаи Зарафшон ва минтақаи Суғ. озмоишгоҳи масъул истеҳсоли ширкатҳои мӯътабари ҷаҳон ба намунаи пешрафти таҷҳизоти ин соҳа мебошад. озмоишгоҳи сайёр тамоми маводе ки дар истеҳсоли асфалт истифода мешаванд аз ташхис мегузаронад ва дар ҳолати ба талаботи СБД ҷавобгӯ набудани маводи хом барои коркард дар корхона иҷозат намедиҳад. мутахассисон ҳамарӯза дар минтақаҳо тариқи озмоишгоҳи сайёр хусусиятҳои физикӣ механикии асфалтро ба монанди устуворӣ, зичӣ ва нишондиҳандаи мустаҳками мушаххас менамоянд. намунаи асфалте ки мо дар қитъаи 140 километри намояндагии минтақаи Зарафшон дастрас намудем, бояд аз намунаи ки дар озмоишгоҳ мо тайёр намудем зичии онҳо баробар бояд бошад ва барои муайян намудани ғафси зичӣ ва коэффициенти уплотнения мо аз роҳ аз қитъаи 140 километр намунаи асфалт гирифта истодем. бо ташаббуси бевоситаи роҳбарияти филиали ширкат ҷиҳати дар сатҳи баланд ва ба меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ будан озмоишгоҳ дорои сертификати муассисаи давлатии маркази миллӣ оид ба аккредитатсия мебошад. ҷиҳати дар сатҳи баланд ва ба меъёрҳои байналмилал ҷавобгӯ фаъолият намудани ин озмоишгоҳ бо ташаббуси ширкати мазкур кормандон курсҳои такмилии ихтисосро дар шаҳри Саратови Федератсияи Россия гузашта соҳиби сертификат ва шаҳодатномаҳои махсус гардиданд. озмоишгоҳи сайёри филиали ширкат на танҳо сифати асфалт балки сифати бетон ва сӯзишвории дизелӣ, равғанҳои муҳаррикӣ, гидравликӣ ва трансмиссиониро муайян мекунанд. дар фасли зимистон бошад маводҳои зидди лағжиш ва намакҳои техникиро низ дар ин озмоишгоҳ санҷида сифаташон мушаххас карда мешавад. масъулини озмоишгоҳи мазкур дар соли 2021 нақша доранд таҷҳизоти муайянкунии ҳамвории роҳро харидорӣ карда дар озмоишгоҳи сайёр насб намоянд. ба воситаи чунин таҷҳизот ноҳамвории роҳ мушоҳида гардида ҷиҳати бартараф намудани он тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. айни ҳол дар ду минтақа Зарафшон ва Суғд озмоишгоҳҳои статсионарӣ мавҷуд мебошанд ки ҳаррӯза дар мавсими гармо ки таъмиру таҷдиди роҳ вусъат меёбад масъулини озмоишгоҳ фаъолияташонро беш аз пеш тавсия бахшида ҳамарӯза дар минтақаҳои гуногуни роҳ фаъолияти хешро пеш мебаранд. муносибат ба кор хеле ҷиддӣ буда дар сурати ба талабот ҷавобгӯ набудани истифодаи масолеҳ аз ҷумла асфалт дар таъмири роҳ иҷозат дода намешавад. бедор мешавем ки дар соли равон филиали ширкат дар таъмиру таҷдиди қитъаҳои алоҳидаи роҳи душанбечанок қариб 60 000 тонна асфалт харҷ мекунад. имрӯзҳо дар се минтақа Варзоб, Зарафшон ва Суғд асфалтпӯшкунии роҳ бо сатҳу сифати баланд идома дорад. дар шаҳри Бухтар таъмири ҷории муассисаҳои таълимӣ оғоз гардид. нимаи аввали моҳи июл аллакай 65% таълимгоҳҳои шаҳр қисмати дохилии бино аз ҷумла роҳраву симхонаҳоро таъмир карда то 1 августи соли равон пурра мактабҳоро ба соли хониши нав омода мекунанд. аз рафти таъмири симхонаҳо ва омодагӣ ба мавсими навбатии хониш дар шаҳр Абдурозиқ Азиз ва Зубайдуллои Қодир гузориш медиҳанд. ислоҳот дар соҳаи маориф қабл аз ҳама ба он мусоидат кард ки дар раванди таълиму тарбия хароҷоти иқтисодӣ дар заминаи шумораи хонандагон яъне маблағгузории сарикасӣ ба роҳ монда шавад. акнун муассисаҳои таълимии шаҳри Бухтар бо истифода аз имконоти худӣ таъмири навбатии муассисаҳои таълимиро оғоз бахшиданд. дар литсеи таълимии рақами 1 шаҳри Бухтар иттилоъ доданд ки барои таъмири бинои асосӣ ва ҳама синфхонаҳои муассиса маблағҳои ҷудошудаи раёсати молияи шаҳри Бухтар истифода шуданд. ҷиҳати таъмир ва омадагиҳои муассисаҳои таълимӣ ва томактабии шаҳри Бухтар ба соли таҳсили 2021-22 низ қайд кардан ба маврид аст ки чун ҳамасола таъмири ҷории муассисаҳои таълимӣ ба кӯмаку дастгириҳои падару модарон, соҳибкорон, шахсони саховатманд ва сметаи хароҷоти худи муассисаҳо ба иҷро расонида мешавад. айни замон дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ таъмири ҷории 65% иҷро гардидааст. мо ба нақша гирифтаем ки қисмати берунаи худи муассисаҳои таълимӣ то 1 август пурра аз таъмир бароварда шуд. дар аксар таълимгоҳҳои шаҳри Бухтар беш аз 70% синфхонаҳо таъмирӣ ҷорӣ карда шуданд. дар муассисаи мо низ корҳои таъмирӣ барои омодагӣ ба соли нави таҳсил рафта истодааст. мо айни замон дар муассиса 70% корҳои таъмириро ба анҷом расондем ва то саршавии соли хониш ният дорем ки корҳои сохтмониро ба анҷом расонем ва хонандагонро ба як рӯҳияи баланд қабул намоем ва соли хониши навро ва ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо муваффақият гузаронем.
در شهر بختر بیش از 15 مؤسسه تعلیمی و 3 لیسه دولتی فعالیت می‌کند. فضای علم آموزی سال تا سال بهتر می‌گردد. مسئولین بخش معارف قبل از همه کوشش می‌کنند که صنفخانه‌ها را همه‌جانبه آماده و مجهز گردانیده به دوره زمستان گذرانی هم از حاضر آمادگی بگیرند. در مکتب‌های رقم 9, 11, 12 و مکتب رقم 6 مشاهده کردیم که آموزگاران نیز در دوره تعطیل به واسطه صنفخانه‌های خویش را تعمیر کرده ایستادند. تعمیرات در صنفخانه آغاز کردگیم. 65% صنفخانه‌ها از تعمیر برآورده شد. روزهای نزدیک به تعمیر صنفخانه راهروهای مؤسسه و قسمت بیرونی مؤسسه آغاز می‌کنیم. طور ما مشاهده کردیم در مؤسسه های تعلیمی شهر بختر مسئله های جدی خراب و ولنگار بودن مکتب ها، چکیدن بام بیناها وجود ندارد. با تلاش های خود ماموریت مکتب ها در تریزه های مؤسسه های تعلیمی با تریزه های پلاستیکی عوض کرده می شوند. مؤسسه تحصیلات ملی عمومی رقم 11 از 38 صنفخانه عبارت است که 90% صنفخانه‌ها الکی از تعمیر برآورده شده‌اند و خیلی که شما من دیده ایستاده تعمیر ادامه دارد در مؤسسه. بهتر شدن صفت تحصیلات در همه زمینه‌ها از شرایط ارزنده علم آموزی وابستگی دارد. همین گونه توجه به سمت مکتب و معارف است که دستاوردهای محصلین شهر بختر در قیاس با سال‌های گذشته بهتر و خوبتر گردیده است. اشتراک خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی در المپیاد شهری ولایتی نیز رو به بهبود نمود. در سال 2020-2021 80 نفر خوانندگان صنف 5-11 در المپیاد جمهوری شرکت ورزیده سزاوار 3 مدال طلا، 13 نقره، 41 عدد برنجی، جمع 57 مدال گردیدند که این تعداد نسبت به سال گذشته 40 عدد زیاد میباشد. خوانندگان صنف‌های 5-11 مؤسسه‌های تعلیمی شهر بختر در دور اول المپیادهای بین‌المللی ارخیمید و فیسو فعالانه اشتراک نموده صاحب 10 مدال طلا، 15 مدال نقره و 34 مدال برنجی گردیدند. در عموم مدال‌های المپیاد بین‌المللی فاصله‌ای 59 عدد شد. در ناحیه لخش برای ثمرانок استفاده شدن هر قطعه از زمین تدبیرهای ضروری اندیشیده شده. خوجگیداران در زمینهای آبی و للمی در اختیارشان داشته مهنت میکنند. نتیجه همین دلسوزی است که به زمین و حس مسئولیت که امروز در همه شکل‌های خوجگیداری ناحیه خوجگیداران به کشت زراعت و سبزیجات مخصوصا کشت کارتوشکا توجه مخصوص ظاهر می‌نمایند. گزارش ایدیگولی محمود از ناحیه لخش. ناحیه لخش یکی از ناحیه‌های کلانترین کارتوشکاکاری در جمهوری به شمار رفته. سالها باز خوجگی‌ها با کمک حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت کشاورزی و عالمان ساحه در جاده افزایش میدان کشت و استحصال نان دوم و پیشروی‌های عظیم نایل گردیده ایستادند. از جمله سال گذشته از میدان 5680 گکتار در همه شکل‌های خوجگیداری دهقانان بیش از 102,000 تن کارتوشکای خوشصفت استحصال کرده مجموع محصولات کشاورزی باشد 334 میلیون سومانی را تشکیل نمود. این است که سال جاری دهقانان از هر یک پارچه زمین موجوده عاقلانه و ثمراناک استفاده نموده میدان کشت کارتوشکا را نسبت به سال گذشته باز هم زیاد کردند. در ناحیه لخش 3150 گکتار کشت کارتوشکا نقشه‌بندی کرده شده است که نسبت به سال 2020 350 گکتار برزیاد میباشد. تا به امروز در ناحیه در میدان 3200 گکتار کارتوشکا کشت کرده شده است. در موضع بالا الکی کشتی برای آذوقه سیم داده شده است. برای آبمانی قسمت زمین ها در آب ماندن برای آبمانی آماده کرده ایستادند. در قسمت پایانا باشد کشتی کارتوشکا فرقیتی از این منطقه بالا 20 روز فرقیت دارد. نشوننمای کارتوشکا خیلی خوب می باشد. کارتوشکا پروری یکی از ساحه‌های اساسی اقتصادیات ناحیه لخش به شمار رفته. همه ساله میدان کشت و استحصال محصولات خوجگی‌های کشاورزی افزوده ایستاده است. در حدود 9 جماعت شهرک و دهات ناحیه لخش 7 خوجگی دولتی و 7 خوجگی جماعوی فعالیت داشته و مقصد افزایش استحصال کارتوشکا کشاورزان میدان کشت را در مجموع بیش از 200 گکتار نسبت سال گذشته زیاد کردند.
ноҳияи лағш чун мактаби таҷрибаи пешқадам ба шумор рафта бо мақсади рушди соҳаи картошкапарварӣ тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ мегардад то ин соҳа манфиати бештаре оварад. солҳои охир 3 маротиба семинари ҷумҳуриявӣ ва 6 маротиба машварати минтақавӣ доир ба рушди картошкакорӣ бо ширкати олимону деҳқонони соҳибтаҷриба гузаронида шуд ки ин тадбирҳо ба рушди соҳаи тухмипарварӣ мусоидат намуд. дар майдони 387 гектар замин кишти картошка гузарондем. тухмиҳои босифат ворид карда истодем. дар оянда бо ҳосилнокира зиёд ва майдони кишт ҳам зиёд дорем. дар ин ноҳияи дурдасти кишварамон солҳо боз пойгоҳи таҷрибавии ҷиргатоли институти боғпарварию сабзавоткории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон фаъолият дошта нақши олимони соҳа дар парвариш ва рӯёнидани навъҳои нави тухмиҳои хусифати картошка дар шароити минтақаҳои баландкӯ назаррас мебошад. 7 намуд ай Беларуся овардем, 18 намуд картошка аст. Инҳоро афзоиш метиҳем. Инҳо яхелиш тезпазак, яхелиш дерпазакай ҳамнора ҳосилнокша бо дигарша нигоҳ карда кадумиш мутобиқай иқлиму мода ҳамро чи афзоиш метиҳем. истифодаи оқилонаи замин, тухмиҳои хусифат, ба ҷо овардани қоидаҳои агротехникӣ, парвариши навъҳои нави тухмиҳо дар шароити минтақаҳои кӯҳистон боиси афзоиши майдони кишту истеҳсоли картошкаи хусифат ва баландбардоштани ҳосилнокии замин ба шумор рафта. аҳли заҳмати хоҷагиҳои картошкапарварии ноҳия дар ин ҷода аҳлона меҳнат карда истоданд. аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи лағш баҳри он ҷидду ҷаҳд доранд ки соли ҷорӣ аз майдони 3200 гектар картошказор ҳосили фаровони маҳсулот истеҳсол намуда дар таъмини бозорҳои кишварамон бо картошкаи хусифати истеҳсоли худӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи лағш. бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи ахбор. саломат бошед.